салом алейкум подписчикои канали Вали Музик. Хуш омадем бародаро дӯстон. Бародаро бозии ҳазорприза ҳазорбилета гуфтем финалш мегӯем кае финалш кае ҳар рӯз занг зесен навистесен. Бародаро нигоҳ кунем чипто бигем 400-500 дона дига монда. Ҳаракат кунем бародаро мезанем 100 сомон ё ки 99 сомон кати мезани соҳиби электроскутер ё ки телевизор ё ки телефони мобил ё ки конвертофили дар насиба чизе боша амро мегирӣ бачаша. Комментарияра фаромӯш накунед обуна шиданро. Бародаро мегум бозие ки ҳазорбилета ҳазорприза бародаро чиптоҳош ками дига монда бародаро. Ина метони 99 сомон кати та бизани соҳиби скутерш соҳиби телефонш соҳиби духовка соҳиби телевизор. Шоҳоҷоизаи бозии мо бародаро дута мошинай якташ Toyota Vitsa якта Nexia бародаро 4 электроскутера бародаро 5 телефони мобилия 2 телевизора 21 конвертои пилия бародаро ва ғайраҳо ногуфта нашава. Ай касоне ки чиптоҳош бебурд мебуроя рӯзи финали бозӣ амун чиптоҳои кадоми номаш намебуроя бо чиптоҳоша мақса возврат мекунем сӯша. Ба ҳамон хотир бародаро нигоҳ кунем инами чиптае ки ту мегирӣ мисол чизе дар насибат боша ин чиптае ки инами номи чипта мисол намебуроя номи чипта бо ай дига бозӣ бо чипта метавонем шумода кадомира номи чиптааш намебуроя ай бозии старт чор чипта падаркаш мекунем. Касоне ки 5 чипта мегира якта чипта падарка дорад. Мақсад электронии номерои WhatsApp душанбести поён намебуроя 5 чипта мегири якта падарка дорад 10 бигири 2. Ҳаракат ки бачаёша фурсати бурдро аз даст надем. Биза бачаёша 99 сумка телефон мезанед духовка мезанед конверт чизи зади ошчава бачаёша корти душанбести номерои WhatsApp поён дамондагиай зиндаву сарбаланд бошен ҳамада бурдорем.